Салом, хабарҳои Радиои Озодиро аз рӯзи ҷумъа, 27 май тақдим мекунем. Сардори Раёсати умури дохилии ҳавзаҳои Троитский ва Новомосковский Сергей Терновых дар робита бо занозании хунини гӯристони Хованская аз мақом барканор шуд. Ҳамчунин як қатор масъулини шӯъба ва бахшҳои дигари ин раёсат танбеҳ гирифтанд. Кори ин раёсат таҳти назари хоссаи Сарраёсати умури дохилии шаҳри Москав гирифта шудааст, менависад оҷонсии ТАСС. Дар як занозании хунини афроди ҷиноятпеша ба кормандони тоҷики гӯристони Хованская дар канори Москав ҳадди ақал се тоҷик кушта шуда, 23 нафар ба бемористон интиқол ёфтанд. Ҳоло бархе шоҳидон ва ҳам ҷабрдидаҳои тоҷики ин моҷаро мегӯянд, дар амри таҳқиқ ва муҷозоти омилони ин хушунат органҳои тафтишотӣ ҷабрдидаҳоро ҳам талош мекунанд баъзе ҳолат ба унвони масъулони ин занозанӣ ба ҷавобгарӣ кашанд. Аз ин рӯ бисёри онҳо талош мекунанд, ҳатто дар ҳолати маҷрӯҳиашон аз полис пинҳон шаванд. Мезанай ҳамиҷа боевой оружие будаг, ҳами хел рафте ба снисти муҳра, ай пушт шкоф кадаги, обратно омадаги, ай парай дил, ай инин, баъд ҳамунҷа тир ором гирифтаги. Ино, акаҷон, ана як тир ҳамин ҷои почамда задам, ай масофаи наздик зад, ҳам стағонда сах расид. Як тири дига дар кинди синам зад, инҷада яке то хӯрданда рикошет зад, як дамон гирифту бо сос шудум, хистум, давидум, давиданда бо ай пушт зад, давиданда бо як тири дига дар сари чиликам зад. Рӯзи ҷумъа дар маросими оташзании 374 килограмм маводи мухаддир дар бухориҳои Оҷонсии назорати маводи нашъадори назди Президенти Тоҷикистон раиси ин ниҳод Шерхон Салимзода ҳам дар нобудсозии хокаҳои марги сафед саҳм гирифта, меҳмонон, намояндагони сохторҳои ҳифзи ҳуқуқу журналистонро ба маҳви беш аз 16 килограмм ҳероин, 161 килограмм афюн, 107 кило ҳашиш ва дигар навъҳои маводи мухаддир даъват кард. Мо маҳз дар арафаи ин ҷашни касбии кормандони Агентии назорати маводи нашъаовар тасмим гирифтем, ки миқдори муайяни маводи мухаддирро сӯзонем. Оҷонсии назорати маводи нашъаовар 17 соли пеш, рӯзи 1 июни соли 1999 таъсис шудааст. Мақомоти тоҷик мегӯянд, ки дар 15 соли таҷрибаи нобудсозии нашъа дар маҷмӯъ 15 тонна маводи мухаддир ба бухориҳо андохта шудааст. Бо вуҷуди талошҳои мақомоти Тоҷикистон дар амри мубориза бо қочоқи маводи мухаддир, ҷиноятҳои марбут ба интиқоли марги сафед аз чолишҳои умда ва ҷиноятҳои паҳншуда дар хоки Тоҷикистон боқӣ мемонад. Дар нахустин ҷаласаи Шӯрои миллии кор бо ҷавонон дар назди Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ҷавонҳоро аз, ба гуфтааш, ширкати фаъолашон дар референдуми тағйиру иловаҳо ба Конститутсия ситоиш кард. Ин райпурсӣ рӯзи 22 май аз ҷумла синни довталаби курсии президентӣ дар Тоҷикистонро аз 35 то 30 сола поён овард. Президент бо таъсиси Шӯрои нави кор бо ҷавонон, як ниҳоди нави иборат аз 43 коргари масъул, гуфт, ки ҳадафи он татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон дар кишвар мешавад. Дар суханронии худ Президенти Тоҷикистон аз пайвастшавии ҷавонон ба ҳаракатҳои ифротгарову террористӣ, аз ҷумла ширкати онҳо дар ҷангҳои хориҷӣ, ҳушдор дод ва гуфт, дар майдонҳои ҷанги Ховари Миёна 300 шаҳрванди Тоҷикистон, аз ҷумла 36 донишҷӯ, кушта шуданд. Ва ахбори бештар аз инро дар сомонаи Озодӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ Фейсбук, Одноклассники ва Твиттер пайдо кунед.